Борон кай бас мекардам шака. Да бисаргишмон бурун боруна. Чанд чиз яқат чапидеста бас шам накард. Салому алейкум ба ҳама бачаҳо. Салому алейкум ҳамада. Инҷа дар хона хоб ёнбош ёнбош ҳама 100%. Чӣ хеле ако? Лайка биҷиқен, лайка биҷиқен ака. Хоб чанд қашид набудем эфирда. Ина бо омадем. Порш Панамера. Иҷа иҷа бачаҳои шиносоан ҳамаш. Ҳамаш. Ҳамаш бародарон. Бародарон? Бародаро ягонташ наменависанд ягон? Ҳозир иншоаллоҳ менависанд, чо не? Барои тамошо кардиса инҷа? Ҳоли тамошо доранд, ку сар меша иншоаллоҳ. Лайка биҷиқен. Ку биён я атака кунем. Гуфтам ки лайка ба чӣ бизананд? Бодринг бизананд. Лайка ба тапчикам бизанем, мо розием, сай гулам бизанем. Бачакои Миша Назарова девона. Ҳама садай. Лайк пайка биҷиқен охи, чӣ гапае хе ҳама? Все нормально, брат, все нормально. Суета будет сейчас, суета. Да, ребята, давайте это, как? Салам алейкум, Березовский. Вот пацаны из Березовски тут. Миша Назаров. Если кто не знает, где Березовский, это Свердловская область. Ку биёен кам кам коммента биҷиқен, лайка биҷиқен ку. Чӣ гап мешава? Ребята, поделитесь видео со своими друзьями. Ну, друзьями. Вам делать, он мегӯяд, вам делать нечего. Не, нечего. А там делать, конечно, все нормально, ты чё? Я дам, да. Не. Могу сказать. Нам делать, если был бы что-то делать, ну, мы делали бы. Ну, нечего делать. Поэтому сидим тут, хотя бы с кем-то поболтаем. Дальше указать. Кия чикаранда. Ку биёен. Пацаны из Уртакайнара, да, пацаны из Уртакайнара. Миша Назарова, ки буша? Миша, Миша Назарова. Лайка, лайка бизан ку. Назарова. Назарова нест, Назарова. Назарова гуфтачи духтари. Назарова. А. Аломати савол пафтеста. Мардум аломати савол пафтеста. Витя. На. Федя Заир. Федя Заир. Пацаны из Уртах. Ай Уртақайнар не. Ай вай, чӣ ном дорад? Деяй Зафар шидай оли. Короче, О, роиш мекунем оли сурата. Мардум ма мепаранда охи. Конечно. Бачако камкам иҷа дастгирӣ кунен охи, мардум иҷа омадагим лайкават кунен охи. Раҳо ҳуй мешава. Хеле буд, набудем, конечно, нав нав пайдо шудем. Бибин, куҷо шудем инқадр. Омадистем майда. Қишлоқи Зафар. Ҳама ништяга. Ами Ҳама садай, ҷиян, ҷиян, ҳама садай. Қафои дига ами хабер хеле кине мара нишон бития, че ма дари ҳуй. Дари ҳуя мондиян. Бе ма мара бинем, бачакои ҷанди ма қати шумо ма чахчах кестам. Биё, ин чорта чахчах кунем, сар битен эфирак. Поделиться кунем, да, имо туда-сюда поделиться кунем. Поделиться кунем, инҷа хеле буд, набудем, бачако. И ҳамаш аломати ҳами кор буд. Иншоалло, борона нигоҳ ки задаиста, милки хичай меган. Ирӯз выходной буда, чорта чахчах мекунем қати шумо. Инҷа ки ҳаста? Ку Чор одама, лайк камай, лайк. Ку, бача, лайка биҷиқ. О, тағои, ин ҳаминҷода гаштем, чӣ кор кунем дига? О, да, ин ҳаминҷоем, Москва да не, конечно. Москва да нестем. Мо дар худи Челябинский область, дар райони Чубаркул. Ин ҳаминҷа гаштем, дига чӣ кор кунем охи? О, хай, нагу, буҷа навис. Лайка биҷиқ, лайка биҷиқ. Иҷо бурмадиста? На, буро, бугу, иҷа мардум на курчока пафтем, ята ята қапида овардестем тона. И курчок Чор одамай, ду лайка, е, бача, лайка биҷиқ. Да курчок не кирмай, не чистака, ҳеч да кливар накеста. Чо менем ҷа? Чӣ кор мекунем ҷа? Кор мекунем аки, иншолло, инам ҷа стадиони дум мубадам шуда стадион. Стадиони думбадум шудага, иншолло, кор ҳама ҷур гирифтаеста, просто погода хунук шудааста. Зимистон шудааста, шиаста. Зимистон шудааста, иншолло, ака, ҳамин моҳи где-то сентябр, октябрда яхе одама пош дар мекуна, яхе одама миёнаш дар мекуна, оста оста як кор меброя ба. Сафар ТВ. Лайка биҷиқа, бача, лайк камай, лайк, чор одам. Лайк. Ин мардум и баха эфири, ол эфири хидм будром, ами ҳеч надроя ку, 250, 300 одам медроя. Эфир чор одам меди. Дар кадом эфире? Дар ЕКБ Москва да. Чӣ хеле эфире, эфире. Эфир ҳеч медроя. Канал видео мепартои. Просто эй бача канал канал хов карда, эй канал ая нормальный буд. Хай, бидрои нохия, лайкават кунен, чӣ кор мекунен, мекунен. Диден, ятаи нав сеюм шашиду се соат. Аммо ҳоли гуфти гапоя тоқи дардаги пушум, бугун карточка қати бизан, гуфти гапо любой чи қати мезанен. Хай, бидроем, бизанен, нохия, лайкаватм кунем, ку чӣ гап мешавад, ҳами эфири ҳамиро я зинда кунем камтар. Ина панҷумиш омад, хуш омадӣ, бинавис ягон чи. Лайк аёд набро. Бачаҳои ғарибда. Куҷода биҷиқем, лайк биҷиқем? Биҷиқ, лайк биҷиқен, охи, чӣ хелен шумо, ҳамин панҷта шуда, ҳамин панҷта адри хона. Ҳаракат кунем, бачаҳако, шумо киҷо шудем? Подписаться кунем? Подписаться кунем, иҷо як мардак ҳаракат шудеста иҷо дасти ми панҷ кас кардем, ку шашумш медромада боша ягон кас. Меша, бачаҳако, бинависен ягон чи, ягон чи бинависен, охи, ягон дурӯғ рост бинависен, ҷавоб битем. О, гап нестай, Сафар ТВ, гап нестай. Чорта буд, бо кадмия лайкша гирифт. Мардум лайка монда, хиёлӣ карданд, ки ай телефоншон пул меравад, обратно гирифтанша. Хай, меша ҳамаш, иншолло, туғрӣ меша. Бигирем куя исус, дастгирӣ кунем бачаака, чӣ гап мешавад? Я магарам акаму дар эфири хидм аму Москва, ЕКБ Москва да будром, я амира поделить кунам, мақсад бидроян, ки эфири вообще мирдагӣ буда, чор кас, панҷ кас медроя. Эфир ма бидрояни ску, я ҳаракат кунам. Ай граница, бародар, ҳозираш да ҳечи нем граница. Моҳи сентябр гуфтестиям, ку сентябрда чӣ гап меша, оли ҳамаш маълум меша. Инами имина ҳами эфирда ҳамаша худам мегӯм. Ба границара қарибе моли. Инами дар туф кунам, дар на граница мерасам. Просто коз инами як сентябр шава, худмон имина граница мерем, дар граница эфир мекунем, ку мебинем чӣ гапа границада. Конечно, бародар, ай посольство кор накунам, ай посольство, ай ами чӣ гап хабар, ай ҳамаш хабардорум, барое ки уҷа яду шогирд аст, охир ҳамуҷа ай сус раҳ пахша меруван, медуранд, мепурсанд, мебуранд чӣ гапа. Иншолло, вак мо намегӯем ки хеле хеле мисол коргар поргар намегӯем, лекин такта ҳаста, ҳамн бачакҳои дворник, ҳамн пеши посольство медуроянд, мебуроянд, любой вақт информатсияро метиҳанд, мегӯянд ки чӣ гап шудеста дар Екатеринбурга, дар пеши ЖД вокзал посольство номҷоя, мақсад ура шидеста. Ам любой вақт чӣ ответ шава, метиҳем ответча, чӣ ба не. Бачаҳко просто дастгирӣ кунанд, ки мисол вақте дур омадӣ, лағлағ кардиам, мисоли бош одам дига хела, мисол иҷо одам ози дар эфир як киштагиан чота. Ози эфир шахадам я обновить мекунам да ка мешава. Ҳама ништяк, айнами бачаҳко дастгирӣ кунен ира, ку чӣ гапа да иҷа бидроен, навис навис кунен, иқа подписаться кунен, на подписать накардагира бидам қапом дар мекунад зоиршо. Дар кардиста. Одамо нест, одам кама. Одамо ҳамаш дам гирифтестиян, охи чӣ кор кунем? Ягон ягонтар агар хеле бо чӣ мегӯянд, мисол сайти популярный дошта бошен, бигирен, амира поделиться кунен, бидроя мардум, бидроя бихонам, мисол чӣ гап, чӣ хабара биган, ҳама чӣ хабардор шаванд. Куи чӣ гап шиди, панҷта сета дахамед ку подписчико ки ҷо шидан? Ваксинара бурвана, ваксина хела шид, набурвард, ки бурвард на. Ваксина ки? Ваксин ба. Ковид 19, худованд, ковид 19 худованд рӯй кана, қафои ваксинаш нашем, бародаро. Худованд кае ки хост мегира, яъни ма мекуна шабо. Нам хеле хай меша, соза, иншолло, ҳамаш туғрия. И бачакҳои подписчикои канал ҳамаш ба фикрам чӣ рафтагиам, одихсо чӣ рафтагиам, ба фикр вақт надорам бидуроян инҷа. Эфира шав кардам, дар кор шав. Бачаҳко ҳама тайёр шед, шав эфир инамҷа, эфир ай ҳама новостиҳо иншолло сар мекунем. Ози гуфти гапҳо, якум рӯз аки дур омадем инҷа, эфирш мақсад я исус навис навис кастем. Бега ҳами саатҳои 9-да, 9-и ба вақти Тоҷикистон агар шава, я медуроем, бо 9-и ба вақти Москва бо медуроем, иншолло, ду вақт медуроем, полностью ҳама хат хабарора метиҳем. Не ки фақат нанависен комментария, ки ӯ гапа дар онҷо гуфти, бо диим бора повтор кардисти, барои ҳам ки ду бор мегӯем, барои саати 9-и бегаи ба вақти Тоҷикистон, 9-и бегаи ба вақти Москва, мисоли шаш ду саат разница дорад. Мо дар ҳамин мисол туғрӣ мекунем. Ша чӣ хабарҳоро додан дар кора, бинависен инҷа, фикрҳои худтонро бинависен, чӣ кор кардан дар кора. Хай, бо мо ҳаракат мекунем. Ин ҳамин рӯз магазин не, ҳози мо дар хиди ки Челябинск, дар Челябинск, дар райони Чебаркулш. Короче, вақти иҷа ба вақти ҳами чи, ба вақти Тоҷикистон ай сааташ, барои ҳаму мақсад вақти Тоҷикистон иҷа хати бо ба вақти Москва ҳар душа иншоалло туғрӣ мекунем. Ваалайкум салом, ваалайкум салом. Ваалайкум салом. MG. Бародар. Группа. Группа. Ваалайкум. Дар Тоҷикистоне, не дар Россия? Бародар, дар хиди, дар границаи Қазоқистонем, дар граница, агар кадоме бидона. Айша. Кадоме бидона, границаи Троицк, Троицк и ҳами дар границаи Челябинск қати Қазоқистон, нами дар ҳами границаи мо. Айра не, айра тинҷа, ҳозиражда тинҷа, моҳи сентябрда иншолло туғрӣ меша мегана. Хай, бо мебинем, ак Худованд худаш. Мо ҳам Худо мегӯем, ки ҳама бача, мисол, одамои кадоми ғарибе хона раҳ ки ба хонашон соҳ саломат бираванд, кадоми мақсад ба чи ай ус омадание, бо Худованд биёра ба ҷои кор туғрӣ. Мисол, ҳама ҳар як одам ака мақсад. Ай, телефон чиба гум мешавамаш? Бинависам, мебурад худаш. Ака, вай Худованд худаш медонам, агар гражданини Россия боша, меояд. О, кадоми гражданини Россия дар Тоҷикистон боша, вообще проблема нест ку. Любой мерад, мақсад, очрад, ҳамун посольство уже сразу мегира, меоя ис. Ягон проблема нест як гражданини Россия ис омаданаш. А иснам Тоҷикистон то моҳи сентября ҳамун самолётҳо чӣ кардагиан ку, чартерный рейс, чартерный рейс то сентября ҳар рӯз ду рейсия, се рейсия мешавад. Вообще рафтан омадан ба фикрам проблема, мақсад, ака, аис Тоҷикистон рафтан, ай усу гражданини Россия овардан проблема вообще нест. Лекин ба фикрам нархҳои чиш билет камтар қимата, барое ки гуфтаиста буданд, ки қиматтара. Пурс, пурс, ягон савол бошад, бинавис. ПМЖ группа. Любой чи, братан, ами чизи агар ами дошта бошем, мақсад, ами вайша информатсияша автоматически мегум та. Ба филм и МЖ ки да киҷои, да киҷои Россияи? ПМЖ группа. ПМЖ группа да киҷои Россия хида? Лайка биҷиқин, лайка биҷиқин, мардум тамошо кунанд. Бачако, ҳама саломат бошен, дар ки ҷое бошен, набошен. Гап нест хуб. Гап нест. Инстаграм указать карагай да чи бинавис. Любой хел, любой чи. А да ТЖК вақто хеле ҳаракат кардӣ, ай ТЖК менависӣ, одамо дар ТЖК интернеташон фақат шлифовать мекунанд, уҷа соза анқа менависӣ. То что хай, Худованд хоҳад диҳад. ТЖК чӣ хела? ТЖК, дар ТЖК чӣ гапай нашуд? Ами ҳама тарафа тинҷеус. Дизлайк мекунам. ТЖК ҳам ништяк боша. Хай, Худованд ҳамуснам тинҷӣ боша ҳама вақт. Мо дар ислам бошем, ҳуш монда усна ҳама вақт. Бачако, камкам нависен, саволҷавоб кунем, иқа гап занем. Гуфти гапҳо хеле шид, гап заги нестем. Хай, соза меша, ҳама тинҷ боша, ништяк, ҳама ништяк. Самое главное тинҷӣ боша, дига остальныйш ерунда. Ҳама вақт тинҷӣ хуба. Тинҷӣ шумора ку намедонам, дар Челябинск борон ура кеста, борон заиста, ки мақсад як ҳафта шид. Худованд худ шуд, як ҳафта шид борон дум ба дум. Иншолло, ай рӯзи якшанбе дига полностью ҳаво ба афтова, дига бо ба эфиркинӣ ҳам намерасем. Барои ҳамун, бачаҳако, бидуроен, камкам чахчах кунем охи то рӯзи якшанбера. Созай, созай. Бачако, ки ҷо шиден ё ки гуфти гапҳои эфира ҷамъгир кунем, чӣ хеле кунем? Ҳеҷ кад не алло, не алло, ягон чӣ ку камкам чахчах кунен охи. Хай, майли, бачаҳо, ҳама дар паноҳи Аллоҳ бошен. Соатҳои 8, 8, 9-да иншолло эфир мекунем. Соатҳои 8, 9-да, бачако, биёем, бо иншолло чахчах мекунем. Ягон гуфти гапҳо камбудӣ бошад, гуфти гапҳо нормальный ҳамаш. Хай, биё, акама туғрия, биёен, чахчах кунем охи. Ягон кас ягон чи обижаться нака. Окей, гап неста, бошида, брат. Хай, саломат бошен ҳама каса, ҳама вақт дар гирди арча бошен. ЕКБ Москва бошида, дар ки ҷое бошӣ, бошӣ. ЕКБ Москва ҳам дастгирӣ накунӣ ҳами эфира, дига ҳеҷ ка дастгирӣ накард. Хай, хуш омадем, бачаҳо, бо алоқа дем. Паноҳту ба Худо, ҳамада дар паноҳи Аллоҳ бошем. Короче, соати 8, 9-да биё дар эфир, бо чахчах мекунем.